салом алейкум дӯстон, бародарон ва мухлисони азиз. Дӯстони азиз, имрӯз мо дар меҳмонии акай Илҳом Муродов ҳастем, ки барои якчанд филмҳои мо мусиқиҳои диққатҷалбкунандаву ҷолибро бо чӣ заҳматҳо эҷод карда истодам. Худо хоҳад, ки ин мусиқиҳоро мо дар филмҳо истифода мебарем ва рӯзҳои наздик филмҳоро пешкаши шумо мегардонем. салому алейкум дӯстон ва ҳаводорони филми синемо. Мо бо ҳамроҳи Сулаймон Табаров ва як-ду филми бисёрам шавқовар ба навор гирифтем, тарбиявӣ ва ҳамчун ҳаҷ комедия, ва инҷо мусиқиҳояшо омода дорем. ҳамроҳи акай Илҳом. Акай Илҳом, мухлисои мо дар ягон салом те. Ягон та дигар хати чизишка али шикарка. Масалан ин ход кардашидам, шидамак меёд бо дигарш хати шава. Бо пастарак омада мерам зур задан тагу просто кам дара хариб бо войма тарак меши зури бад меши. Сулаймон, оиди филмҳои камтарака маълумот дидем, ки бисёрам заҳмат кашидан. Акай Илҳом, филм кай мебирояд? Салом алейкум дӯстон ва мухлисон ва бародарони азиз. Дӯстони азиз, анамин заҳматҳои мо ҳамаш аввалан барои шумо, баъдан барои хидмонанд, ки мақсад ки шумо вақте ки наворҳои моро тамошо мекунед, морам боз илҳомон меояд, ки мақсад ки ҳамроҳи акай Илҳом мусиқиҳои навро дар филм иҷро кунем. Зинда бошед, худоам баракатон кутад. Анамин мусиқиҳои мақсад бисёр диққатҷалбкунандаву ҷолиб ҳамаш барои филм аст. Худо хоҳад ба наздики якта филми комедия, якта дигар филми сериал пешкаши шумо мегардонем. интизор шавед. Акай Илҳом, худо як филм шадиди бахира чӣ хел омада ин филме ки ҳозир дидӣ барош музика кардӣ? Беҳтарин буд. Иншоалло ки агар мухлисо бо қабул кунанд, бо иншоалло дуюм қисму сеюм қисм мешавам. Хел мешавад фикрам. Агар қабул кунанд. Хоб мебинем, қабули мухлисоро мебинем.
да овоз местам аҷоиб мешавад ки ула озвучкатон мекунем на озвучка чӣ